идомаи барномаи ахбор. Дар ноҳияи Рашт ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёду навсозии 255 иншоот пешбинӣ шуда буд. аз ин шумора давоми солҳои 2018-2019 беш аз 150 иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, дар иншооти боқимонда корҳои сохтмонӣ соли равон ба анҷом расонда мешавад. гузориши Идигули Маҳмуд. ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии кишвари азизамон дар ноҳияи Рашт тибқи нақшаи чорабиниҳо бунёди 255 иншооти таъиноти гуногуни хоҷагии халқ аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ пешбинӣ шуда буд. дар давоми солҳои 2018-2019 аз шумораи иншоотҳои зикргардида аллакай дар ҳудуди ноҳияи 160 иншоот мавриди истифода қарор дода шуда, дар 33 иншоот корҳои сохтмонӣ аллакай идома доранд ва оғоз намудани корҳои сохтмонӣ 62 иншооти дигар дар солҳои 2020 ва 2021 ба нақша гирифта шудааст. аз шумораи иншооти зикргардида 52 адади онро асосан сохтмони мактабҳои замонавӣ, синфхонаҳои иловагӣ, устохонаҳои таълимӣ ва дигар зербиноҳои назди муассисаҳои таълимӣ ташкил медиҳад. дар раванди корҳои ободонӣ саҳми соҳибкорони маҳаллӣ назаррас мебошад. аз ҷумла соли гузашта дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳот беш аз 22 километр роҳҳои мошингарди байни маҳаллҳои аҳолинишин бо саҳми соҳибкорон асфалтпӯш карда шуд. ҳамзамон соҳибкорони маҳаллӣ 41 иншооти дигар аз қабили майдончаҳои варзишӣ, чоҳи амудӣ, бинои таълимӣ, бунгоҳи тиббӣ ва марказҳои тиҷоратиро бунёд намуданд. ҳамин тариқ корҳои сохтмонӣ бо фарорасии фасли гармо дар дигар иншоот аз нав оғоз гардида, бунёди даҳҳо иншооти хоҷагии халқ метавонад дар пешрафти иҷтимоиву иқтисодии ноҳияи Рашт нақши арзанда гузорад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт.